Салом алейкум ҷонон. Ассалом. Чӣ хел аст? Худо ба шукр. Настроеният маълуме ки тенҷи бадай ва айхудат уверенӣ. Ҳатман. Тавёрот чӣ хел аст? Рости гап текстом ҳамаш ай вақташ навистагия ва лекин азиёт кардагӣ нестам. Барои чӣ? Одаме нест ки барои вай азоб тим хидма. То есть навик недостойный, чтобы ты текстот азиёт кунӣ? Навик? Навик аз ҳама достойнитарин одам дар ин дунё. Я знаю, что Максат, вы этого ожидаете, но нет, конечно, недостойный. Баъд айхудат уверен ҳасти ки текстот азиёт накардан яки навика мезанӣ? Максат ага даставка да байни ма и бода боридану боди додан хонаи сехонага мешид дар маркази шаҳри дилорои Душанбе, то ма азиёт мекардам ва ғам мегирифтам агар ма бой медодам. А так как ягон чинеста да байни ма просто мебиём андем боям бутам тесар айсарам ҳамин ғам вай шава соқит шава. Фаҳмо, як саволи дигарам. Нima qilibdi? Чӣ барои чӣ ва бо овоз биёд чӣ бата батл биромадӣ? Духтар қати бача батл. Хостам ки ягона ма шавум духтаре ки рӯбарӯ қати бача батл кард дар Тоҷикистон. Якумаш, дуюмаш хайб хостум, сеюмаш зорам кард, чорумаш хостум. Ҳо. Зора қати қатима батл биром. ҷонон гуфт соати 3 шаб таги домон омад гуфт ҷонон илтимос гуфт нома ба шам монд пулкати нома монд ҳаряташ бо хеле пачкои 100 сомона якун хеле пачкои 10 тага нома ҷамъ кард монд гуфт ҷонон илтимос катима батл к ба ма шамоша неву пулша дидам гуфтам майли. Фаҳмо боварӣ дорем ки як батли бениҳоят хуб пешниҳод мекунем баҳри мухлисони реп ва фикр мекунам ин батли шумора агар насхонен моҳу сол ба сол тамошо кардан мегирам. Ба ҳар ду бурдборӣ саломат бошӣ ҷонон. боварӣ дорем ки мебарӣ. Хайр то буздид. Салом алейкум акай Наврӯз. Ва алейкум салом. Хеле саломатӣ хуб. Шукронаи Аллоҳ беҳтарин. Настроениятонам тенҷ бадай. Тенҷи бачидам имрӯз. Дина полни Безе буд Дина? Дина слишком настроениро безе вайрон кардам. Зарарам расонд, неки хай ба ҳар ҳол чӣ хеле гуфтам ай забони акай Бахашточор, акай Набот, акай Далер, акай Исмаил мора намешавам ҳам карда мо корона мекунем. То есть зарари чӣ хеле расондагия? То што ҳам гап чап шид, зангои телефонӣ шида, ҳам хеле проблемҳо шида, ҳам мақсад ҳами кор нашава, неки мо баъдан бо фикр кардем идеяи нақстару хубтар ша. Главне ки кормон шид. Фаҳмо тайёриё чӣ хел аст? Тайёриё навақак мо ҷонона парсидем текстоша абзор кардагӣ набуда. Тайёриё худа чӣ хел аст? тайёрии ман иштияк шукр беҳтарин аст. Текстот азиёд аст? Текстом то динара азиёд буд. Боя парид, боя хелаша вастанавид кардем. Чӣ хела сарвайронӣ худат медонӣ? Бия савол кием. Чӣ хеле ки қати Клаус версус кардагӣ? Ҳар батл ҳамохалӣ мегузарад ё ки не? Бояд анам хел бигзара. Бояд ҳамохез наша сахтар не? Може дар сахт боша, ҳеҷ чиза мухлис интихоб мекунам. Барои ки мо каждый навигари монда кӯшиш мекунем ай пешинара бақувваттар тайёр кунем ва ин кӯшиша мо дар батлам кардем, неки баъдан баъде ки чиз мебироя, ҳамун видео мебироя ва мухлис мебина, баъд ум не хича менависа бо. Боварӣ дорум маъқулшон меша. Дар пеши футболка дар текст нависондагия ман Ой барои фаҳмидам уже педагогча метавонӣ гуфта педагог. энергияи маро кишта наметонен. Фаҳмо баъди батл яъне бисёриё мегуфтанд ки то есть батли нави КМС баргузор намегарда қади ҷонон. Ва батлтон шидан ва кӯшишам кардам барои нашиданаш. баъди батлтон шидан бигем уже вероятности қати хезе 20 батл кардам зиёдтар мешава ё ки не? Мешава. Ушам ман кӯшиш мекунам бигзаронам, кадом роҳи қатъӣ набоша. фаҳмо умедворем ки батли хуб баҳри мухлисои реп пешкаш мекунем ба ҳар то бурдборӣ. Саломат бошӣ. гуфтем боварӣ дорем ки мебарӣ ва зиндаву саломат бошӣ. ачкиё зебия. Ҳамаст. Ассалому алайкум мухлисои реп, мухлисои батл. Инак ҳамун рӯзе ки дер боз интизор буден, жда доштем ки кай мераса, ҳамун рӯз омад расид. Ина имрӯз батли ҳамин ду нафар ду мужик батл дора, то есть я мужик қати я женик батл дора.
мухлисои нави KMC салом алайкум, мухлисои ҷонон салом алайкум. Асалчо. Ина ҳамон рӯз омад расид ва ҳозир як батли гарму ҷӯшон ба фикри ман тарафи ҳамин ду одам мешава. Ҳама каса бо ҳамроҳии шумо тамошо мекунем, ҳаловат мебарем ва ҳамин ду нафара дастгирӣ мекунем бе ягон гап чапилиш и просто батл баъди батл ё ҳама рафиқан. Зинда бошем. Я чӣ гуфтаниём? Дошто ман текстома аз ёд намедонам. Дар назар бигирем ки мақсаде ки ман телефонда нигоҳ кардам, фикр накунед ки ноҳурматия. Ман аз таҳти дил ҳаракат кардам, вале натонистам аз ёд карда ҳамаша. Так що хай сабр мекунем. Ба ту муваффақият. батрон барои ҳамин ду батлери имрӯза бародаро як қарсак мезанем ва сар мекуна якум раунди як нави KMC рафтем. ҳамада як бори дигар салом алайкум бародарон, нафаро ки тамошо дорен инами батла, нафаро ки мегӯянд дар дарини помещение очки пӯшидагаа, но хай брендчо пайра дар любой ҷо можно пӯшидан хитоб хеле наку батрам рӯй кардагиай. ва инаи тӯҳфаи ночизаи тарафи брендчоп ба хонум ҷонон ва боварӣ дорам ки бениҳоят дамезеба қабул кунӣ нағз мешавад. ана ки тошту нафаро ки ҳар гап чап мегуфтен, ҳар хела фикро, ҳар хела мнениё доштен, нафаро ки муро дастгирӣ мекарден, як ҷон ташаккур ва нафаро ки ҳами фикр дар чап биден, гӯш кунен, ҳаловат барен. девона девонахона дай, ақли ма ҷош дай. Раҳи ма дора давон навик рост болои пош дай. Ҳама вақт мухлисм мега гапои ма барқ дора, так што ҳама 100% корои ма фарқ дора. Чӣ фарқ дора ки рӯбарунда нара ё мода, ба қавл тайлоқ мерава айлоқ дая пода. Гапу чап ҳама ҷода набро навик ай бай, гапу чап ҳама ҷода значит ирам хай пай. Нигоҳ ки пеши паса биқапена таса, ки набуди намуди батл байни и раса. Майли биген навик через ҷонон гирифтестай маса, западлонест ку баронам хайпа капидай траса. даводавай рӯи миллион, и мехоҳам мара зана, фикр кардай ма ба раҳмам намезанам зана. Гапи хуб гуфтай даи бора ким кардом як гап зан, зана зан намурд ба тавар зан. ин на модаре на апа на хоҳар ки дилам сӯза. дар байни и қамужик мо пас намекунем се туза. дар чиво безеб мезанамш ки як ҳафта дам нагирифта. мегам набро ки обруд мереза. ма обрӯе ки ай реп ай рехтани ай, ма ҳеҷ вақт ай чиз наметарсам, ай обрӯе ки дар реп ҷамъ кардам. барои ҳамин ҷононакам наза гапи катта, ма ови рехтагира бо ҷамъ мекунам балата. ҳама кор дора имкон агар ки боша илм, так што усбекоз яхса мезанам мемонӣ таи туфу хилм. бузбалача иҷа дигар разговорай пацани кӯча. мана шуриким на эмигрант, фарқи ай навик чуча. баъди и батли маҷбурай ай теҷеке куча, метемиш я чупачупси гарени хишру мефуча. неки ёзи вақти пучидану фучида. неки ёзи вақти пучидану фучидан нест, вақти чақчақай. и ҳама темада чақай, давно пачақай. и зори яма чақай, неки ма ира намебусам. ма безебам ҳо, неки инам хелиёш нестам павкусам. хита асалча мегирӣ, на пас дорӣ, на пеш дорӣ, на фигура, на ҷиҷӣ, на ҳичи. аллакай ҳама медона ки биданта е аруси вес рептиҷӣ. мардум ма ҳайронам шумо да чӣ ба бовар намекарден дар 6 ба 1 ишон ки дар офиси рептиҷӣ ҳар бега 36 ба 1 мезад ҷонум. кора ида намешава фаҷ ки дидан чихе накалени шинонду ти қолинда зонуота хирошид махаҷ. ти дам дахл дора як мавизи чил қаландари сиван. ти на дар разбор сахти, на да батл, на да болои диван. шармандаи ютуби тоҷик, ти дам мефора копчик. нафси калони тира натони сер карда 100 ёбчик. шармандаи ютуби тоҷик, ти дам мефора копчик. нафси калони тира сер карда натонист 100 ёбчик. мара чап гирен майлине ки аввал биген ки ҷои ҳами духтарай. я хеле баромад мекуна ки меги дар духтарай. хаттияи шухтарай, я дига ҳамҷинсоша, не ки хидишне ҷурош медронанд сари зонуи ҷинсоша.
медроен ютуб инста киби овен обурутон мефора духтарако берем бковен шу и сфера шумора шарманда мекна у ба обуру не дидаги шумора просто як ҳавас мекна ва орзу не и мегама дар размер ҳатми аида боша ягонта ҷон сай мардуми мо ира мумкин интихоб кна фақат ягон алфонс неки и ай паренда бисёртар аз худ мекунад дар тату наколка либос дая шифонер 50 попши дая полка 1000 намуд косметика 300 намуд заколка ҳами қахита хишру мекунӣ диди ягон толка хайна коменти хубит калагал сай чуҷаи фил ҷонун илал напуш майка любой ролики ти дар дислайк бисёр ай чем лайка арусчаи тен чидан мехоҳӣ камкам бидав камкам борики миёна дивайни ки тирама дар мультики шрек дидам шоҳзода фиёна ҳами хае ки ӯ ба шрек вафо дора ҳамура майти да созай ки пеши қафо дора мухлиси батл мухлиси реп ира набинем просто так дихта дар репи тоҷи камай и намуд батлери пихта и бина зуриш нарасидестай и рақс мекуна голи инай коментои шумо метарсан най уболи и гӯшти калбаса сосиска хурда калон шидаги асин фияги ира мегири зимистон гармид мета тобистон соягӣ не ки дига тараф ира фикраш фақат хиёнатай я бедай кор барвақт ҷавоб мегири миёй мардаки ҳамсоя дар хонатай айда си ҳама кор миёя и да нарди любой марда ба дуруғ марз додагиай и мори ёлдори бедум шайтона дарс додагиай ай ки ҷо дига и бечора мемуна без азор ки ба ҳами вазнаш и ай мактаб мегирехт ба сари забор шерако шери кунен сирхака сери кунен лайкора кабуд кунен ҳарифои ма бибинен бисӯзен дар бигирен дуд кунен ҳами ҷонона дига ҳақорат накунен и худаш ҳақоратай и на реперай на блогер и да ютуб отдельный вазоратай ира монен чӣ коре мекуна кадам бигира лавош ранги лавои даҳани и айнам хеле арӯс да ҳаму душ хубай ови ҷӯш кафи даст хафи шампун раунд ин ҳаме буд якум раунди нави KFC хеле ҳаловат бурдем ба фикрам ман ҳамаро медонам уже кайф кардем ниму дай хандар ғалтидестен и уже маълум ай ҳама барои ки ҷабачако дидем якум раунди нави KFC ба охират зил давомша мега ки ёли нав саршавишай мегзарем ба якум раунди ҷонон як қарсак бародаро аввалан ассалому алайкум ба ҳар як одаме ки дидестен маву ира хуш омадем меҳмоно раҳмат ки гапмона назаден дар замин мехоҳам ай ҳама бахшиш пурсам ки мебинен имрӯз ин қадар шармандагира бовар кунен дига илоҷ набад зорам кард и касалӣ инак имрӯз 19 число рӯзи фаромӯшнашаванда рости гапи гапа гуфтам хидма гирифтак ханда чанд нафаре моя дидест бояд бидонанд як чиз чаро навик MC имрӯз даҳанаш мисли калуш шидагист имрӯз рӯзи хушбахтист дар таърихи нами ҳиз майрӯз чил каландару тирӯз ба ҷой мавиз орзуи калонтаринта майрӯз кардам иҷро 2 сол зади ки намирӯз рӯ ба рӯ беста ҷонон рӯи асосита имрӯз нишон метима да ҳама в первую очередь я батл MC а потом уже дама ту хости хайп шава подписчик бисёр шава дар каналат чанд хай ки просмотр мегирӣ ҷо бикушон да и чанд сол шид менола чортараф дод мезана ишқ ира медонен ки кидат кадагиай маю мамуасали кайфиш медонен чида бисёр менола фақат дар сари ғамай охи любой духта кидатш кадагиай дар асл тира кидат каданам ғамай навик зурай навик шери нарай медонен чи асал айтада даже савик мужиктарай имрӯз ғам азобат мета хоб рафта наметонӣ ту имшаб чизе ки ту дорӣ марам дорам неки коғазиша рифма дар номи наврӯз гӯз бӯз хӯрӯз фӯз дуруст ба фикр ман рӯи ту пайдо шид як ҳами вирус 1 метр дуртар бест дистанция биқабгопник ҳама даруш маска пӯша наврӯз мепӯша намордник мошин гирифтанӣ бура охи кор ки бесавод айреп фақат реперои нормални мегиранда худ кстати аҳамият додум дар вақти гап занед ударение мемонӣ дар ҳарфи а арӯсат ки дад кард охи кам зувонак бза яъне дурӯғгӯ наша бародар дар ҳаёт тоҷикира ёд бигӣ яъне дурӯғгӯ наша охи э буратсина тоҷикира ёд бигӣ мегум малачина аҳи ту ба ҳами ҳолу ҳозир омадӣ ба ту тайёр шакардӯйҷӣ ҳозир мекунамат қатл ман духтарам маълумай не ки то шо ту бачаи
ма дорум шубҳа. Агар саҳари тира дидаги одамда ҳеҷ вақт намеша субҳ бахайр. Ту як борак либоси соз пӯш. Сум надорӣ? Рафтем ман мехарам. Дар кор боша ман аяхилота мужиктарам. Геолокатсията вайрон мекунам ки дигар соф сини тов нахӯри сини майдони батл. Дар любой ҷо аввал ман меистам. Бад ту. Май пеш. Ту ай қафо. Ба дигар ману рафтӣ. Хурсанд шидӣ? Ин кор фақат дар фантазиятай. Душ, собун, ванна. Ай чанд клан пешут кадан? И ҳамаш айби даҳанат. Дар ягон клан то охира намемонӣ ай рӯи балабол буданат. Тура кидат кад ё ки ту кидат кади ралика? Бачо, дадеш фаҳмиданӣ будан ки ай ба дадеш нави кай. Ту мастер слови ё мастери забон? Рафтем бинем дар амал. И именно ҷавоби мара қабул кард, фикр кард, зуруш мерасад ама. Навик чанд бор шикасту рехту бо хест. Именно ҷавоби мара қабул кард, потому что айма фоида дидест. Бес ту гуфти бо чанд темаи хайпи дига дорӣ? баъди тема як хайп кам метонӣ. Агар бугӯй ки айҷонон ҳомила дорӣ. Ку бугӯ дисквалификатсия? Метонӣ бесавод? Ту о қазазор дорӣ дар реп ирӯз набояд кунӣ даво. Я параи руд кати хобиди ё дар руд шиштан руд қадрозай. ирӯз ман даиҷа мардам ба қаптада овардам роза. Биги дастон ларзестай. Биги. Май дасти у қачиза гирифтам. Хорошо, там бегир. Майли, любой чи бугу мегирам. Оли ту фақат гӯш кун. Агар ягон қатори текстам сист боша, будуна ки ҳамаҷаша навик навист. Чӣ қа кунковӣ мекунӣ? Камтарак дам ист? Мухлисот гар надонанд бардбудагӣ одамо медонанд ки ту дар аслаш. Ин фақат дар видеоҳош зурай, дар зиндагӣ нест аида пасташ. Як беномусай, намедона қадри фанатша. Камтараки дига одам ҷамъ кунам мефурӯша ҳами каналша. Ман медонӣ чида ҳайронам? Ту ай киҷои қа мегирӣ ғама барои рекорд. Агар бигӯям як умр гирия ки мошинат мехарем, боварӣ дорум гирияра бас намекунӣ ту ҳот. Не ки уқа идея дори калат пири хайпу навигарӣ, не ки дар асл ҳама фаҳмидаст ки ҷонон навикарид. ҳам қарӯз тайёрӣ дидӣ ки мара бибрида ба ту. Дар ховот надоромада бошам бо баъди ин қадар гапу чап ошиқӣ бихонӣ ба мара. Аз таҳти дил илтимос мекунам ки ҷон, агар ман ирӯз бибирам тура репа бас ки ютуба дуртарак бимон. Ту ба калон намегирӣ систита нисбат ба дигаро. Не ки муҳориба намекунанд шерои наро бо духтаро. имрӯз ту нақшаи духтар дорӣ ё ман шери нарам. Бача деворай пушташ, як қадам пеш бигарда, ту рафтестай бар бабарам. ҷонон мехрая барбарша. Абиёмум талаб мекунам мирғи серьёзно хӯрдана. Не ки ту сағал дора ки ана иш реально ғамай. Мебинӣ ки ҷонон айбату ту гарени ба маззаи гуфта меброя имрӯз. Абеда медонӣ чия имрӯз? Абеда обрӯву дили гурдаи Наврӯз. Раунд. хай бародаро тамошо кардем ин буд якум раунди ҷонон ва хеле хай гапҳои зурам буд, қызиқам буд, безебам буд, хай омадид ништияк. Ва мегзарем ба ҷои бамазагиш гуфти нави КМС, ҷои хеле биқагиш омадак. Як қарсак деюм раунди нави КМС. И то, што гуфт ки ҷурота фурӯхти чико кардӣ, гуфт ай клано сират кардан гуфт. Ама қа мегум ки ай ҷои рафтам, чи ай НП, чи ай тим, чи ай рест, ман худам ромадам. А правда пацана ки это фактое ки ма дар бораи ту фикр мекардам. Хоб, ту фикр мекарди. Ана ки гӯш ки ман чи фикр мекардам. Фаҳмам сари ҳар як калимаи ту. Гӯш ки давай рафтем, перебивар наки раунди май. То қахри эгоисти нест, хуни пусти мада, бадира айма диден, надиденеш дӯсти мада. Ма кандам май любой сортеш ки натонист дӯстӣ карда, кугаб за кадомид раҳмети да ҳаёти зиндагӣ дӯсти бада. Май рали кандам не ки ай рамазон не, май дунё мепирсам бахшиш не ки ай шон не. Мефоратон ҳамӣ, на мефоратон ма ҳамӣ хелам. ай ма хафа бише не ки ма розиам ай фелам. ҳар кас бояд худаш ба худша дӯст интихоб кунад, ягон каса маҷбур накунед қати фалони ҷураша. Ҷураша қати шахсе ки медона қадри ҷураша. намефора қимзанӣ шағолӣ чоплӯсӣ мара. ӯвон номус дошта бошанд ки бидонанд чӣ бидани нанги номуси мара. қабдударҷон раҳмат барои текси навистагид.
وایو ناموس داشته باشن که بدونن چی بدن ننگ ناموسی مرا بدون که باطلی نوای ساپرنیک جانونی لوای مخلصی ما تر راحت که دشمنای ما در دوای سین سلطای تارمادای که گپا کالون میزنم هم نفس قبول که لایکا با جانون میزنم مکنم تیلا و الماس وران جیگاری کوهی در چیوت یکی میگی دیگه نمیگذارم موه نه که در شهرهای این ماشین قطورکای نورکای نوارداشتم پامای گاز وقت زدم سکور سرده روز قدیما خایب نکردی سلطه جکده نکشتم یگان کسا نکردم بمور نموندم کارانتین دا بشینه زی قزور زیاده 2 میلیون غریبی بکار رپی تاجیکی ایما سوخت بایا لباسی دیگه بیو بزنم برم او جمعه را انتظار با 6 کسی دیگه میگن ناوی اتکاز میکنه نمیرود تا اخیره میگن ناوی رنگی شونه خیت که گبزنی را ما مردکی را فقط ادرنی بروک نمیدونم ما میکشم سر میتم ما فوک نمیمونم فهمیدی اپای نمیکیش صبر که دیدنی باشی میبینیش ناوی ترا اینکدم میبیند ادرنی بینیش چو کدی سر رنگی цыгано کدای چو کدی جوگی ترا любой کسی یک از میگیره استاگوس میمونه رنگی سامبوسای کدوگی ایرا فقط جیب میفوره بارش میکنیم جیپودا ایدا فقط اسب میفوره بارش میکنیم جیپودا ایرا پرپچون میکنیم پدرکش میکنیم غریبودا ای خیال کرده که شیرینی حیات فقط اصل کنده ای شیرینی زندگی نیست شیرینی زندگی اویلادور شیدن ای دا شیرین ترش خنده فرزنده تو باشی تقسیمش کرده گشته با قشقچه شرط نیست قطید همه کورا دا یکن استرچ یکنه هر یک قشقچه شرط نیست دا بشینی دا هر یک ماشینه که دا پشت من میکنه فکر نکه یگان روز یگان تشتره زن میکنه فند میکنه یا وطره یا تو ویورا میگن ناویک جانون عروستای نه حیات ای روزا نیورا قطعی یا شقی کردن تماما باید بیای این رکوردی لوبوی اصلی کیفی را زدگی های اصل چه استادی شاولینگ های ایسی جینگای دوی ما درینگای میوای دوست داشتش بانانای سبزواتی دوست داشتش سبزی و بودرینگای ایرا کدام میگیره تویش به قلینگای راست خود دو پاش بوتیلکا ویسکی دو ای برای کیفش تو اخیره داو میکنه ای کاری امروزه را با فردا نمیمونه ای کاری امروزه را این همی شو میکنه ای یگان چی اتکاز نمیکنه ای بهت کودکی پسای ای رپوی ما را گوش نمیکنه ای مخلصی ما نیست ای مخلصای کار بارش توخلی در جامعه کم این عمودی مرکز از اورای اینا با دختان محکم شوه نه با سوارکه ای هر سهر که خچه دارونده است ای هر سهر که مرا نمونده است ای هر سهر که مرا میگه بیست نکی ای تیما عقلی ما دانست وقت اسکورس زدی گازه بجق نه سوزان مفتد اهمیت نته با کسی مرغ گفتد میدونه که ندارین شما قوت جنگی مرا شما ناموس دویا شما مشکنین مرا نکی شما مشکنین مرا نمشکنین ننگی مرا ما ای سال دیگه یگان کار ندارم غیر بریدن ما ای سال قسطیما گرفتم ای رپتون رنگی زیدن این همی باتل به سودیا گذشت نکی ای پاگه پیدا میشوه سطح درویه در کانالشون میشینن گنت کرده ای تانی سودیا ایسوگرد راوند با تو بخیر این همی بود برادرها دیم راوندی تعریفی بقیه نوی گیمسی و خیلی گپای زور هم بود خندیدیم کیف کردیم میگذاریم بعد دیم راوندی امسی جانون یک قرصک برای جانون خدا نکنه امسی شما комментота хондам 90% тарафдори ту биги даф ки ҷонона ту мебриш акай наврӯз не ки ячира фаромӯш нака обруд инамиҷа ҳозир мешава ятим ай пага синат нишон дода меган ай нашида да карантин да чиво бечора гишнае ҳа ҳол надори асалча ма бухи қирик вес биги бо намри даиҷа ма тада авқот овардам ай мада зуртар нестай дӯст ой мебахшӣ фаромӯш кам ки мирғ намехӯра хурӯз
худо ма куҷо омадам қатӣ кишидестам сар ба сар як хеша шапидам бо ту дума гирифтӣ хела уравень пасттар ман метонистам наёмиҷа не ки хостам нишон битам ҷои тура ки пага қиртит кунам мухлисот ки ҷонон хойдак тура агар ман яке рӯзӣ намешидам ту чира мекарди баҳона ман мегуфтам намекунам қатит батл қатит савик бихона ту чӣ мегуфтӣ дар ӯ ҳолат ки қатит салом мекард даст ба даст ой опять фаромӯш кардам ки омӯхтаи задни дето фантамас да чиво фикронат систай паняткот кӯдакӣ ки раундои тира ма дар комментҳо мехонам на ки қакатагӣ мара мумкин ягон гапот нараса ози сахт чунки ту ба мара духта тофтастӣ бадбахт агар ман медонистам ки ту занакӣ ягон дисча мехондум дар борат ба медидӣ ки эмигранта неву таги тира мекардам дар тағора ман зангир нестам хитай дар ютуби тоҷик ту дидӣ ки хайп кана натонистӣ трек брор номон шукунай навик ана ба хайпа бигие ана ба машҳурие ана ба мошин мехарие ахир тира неву ту ҳай мекунӣ ки ҷон дар урзот мерасӣ ман мехоҳам бахшиш пурсам ай чанд қа одамо ки намирӯз қатит рӯбарӯе аниқ бояд китоб бинависем баъди батл номаш қилро бинем чиш гӯем аниқай ки нами кор ман намебахшав чанки ман ай хади боло хеста дар лавлавако қатит дорум чақчақ мақсад ту орзуи мошина каомал бошӣ биё як картак шо ясми мепартои мерасӣ дар орзуд иқа обрӯш ки намиҷа ношид биёем ба ячним чи бираса нами кабуд сия жда дори каки лошкати хайп мия сия ҷои ралика навик намегирад тақдир да там бите ҷон ба хели тая тараф мон буфам сия тренди зурай тикток давор мебини гапора ада гӯшот сияҳ бод ту чӣ ко мекунӣ ози даиҷа тира охи ман не ту хил паскай ко обрута майли хай ина бигем ту мардакӣ о марда чиш ҳалолай лавзаш ё ай тай сортои браки ҳами ту мардакӣ да як гапат исто гуфти репа баҳс мекунам тамом бачо реп нахоне репхонӣ бидай ҳаром не ки ирӯз дар пеши маи қати духтар ку бугу ки надора лавз ҳо на самом деле қоил кардӣ ки бидай нокас хайна маҷбур шидам дар ҳаёт видеота кардам тамошо апаи наврӯзмоҳ гуфти гапо худат ранги бизаки ҷингилапо аввал мешинӣ сари як дастархон мехӯри нону намаку шоколаду мевагӣ ҳозбе баъд 40 дирам камтарат битан мекунӣ бизиву бевагӣ шарт нестай сири ҳамара да ҳама гап занӣ камтарак ҳаму тормузота биҷеқ камтарак ҳаму тормузота биҷеқ обрӯи мардакӣ мегирӣ хута шери нар гуфти репортал бе ман нол шид не ки дар асос реп ба тира нол шид основатели репортал доди худое ки ба обрӯву бисёр чириз карда ба тира ҷои гарм ташкил кард не ки ту киҷон как сигда беваҷанга кутфорида гирди одамои бақувват кукарекат када мегардӣ биё шогирдам боша да як моҳ мебурорум аз занакита тарбият мекунам чун мардаки ту партои катагита лақидану ҷанг дохтан ба мара зебандай марда я лавзаш ҳалолай не ки туда бефойдай то дина рӯза қард мекард вақте кланта паст мезадам намирӯз плани худат ки просмотрот ралика бзана проблемаи оддӣ да ту ғам битова да мардум метова мушкилӣ мард кор кина набина хова тура мебарам ба я ташкилӣ мард як гапа бигада гапаш беста тура ди хайпа гап мезанӣ мард духтара бигира тура ма гирифтим ба занӣ фаҳмидесие бача фарқияти туву марда ту да дастам бозича шарт нестай ҷонон бура батла зиёдтия ята факт ки барои ки ма тура ирӯз иқа пас бизанам ту мада мети сум хит кардаси кипа путикномусу ту задай раҳгум чашмот танг пеши навор вале гап дар ҳаво ба тақдир бутетан айпо мезанад имавод иток накдаво дар номардии ту худша мужик ҳис кард любой балабол боша ман месси хит ки чанд ташида гол ай ишқ гуфтана шидай ранги стенаи монмартр
Mai te peșin bovarcă, te fivrali xınıki ma martım. Pasuti ma mardım, gapom doran javobsha. Rep haro mai gufti, okey. Bray pay savobsha. Da nazarत خیلی خایب کدای ترکی اصلی کایفیتا. کسایی را فریب کردی ایدمت میدوام. ای کاچو کایفیتا. اورو ناموس ترابینا پرابش کم اگرزا. ت نمیخزی داج بعدی دونا بنویسی رزا. راوند. اسالچو راوند. ҳамин буд бачаҳако дим раунди ҷонон хеле раунди зури бақувват ҳам буд хеле аловат бурдем ва мегзарем ба сеюм раунд яъне сеюм раунди нави геймси як қарсаки бақувват шава бачаҳако и сеюм раундай ай ҳарди тараф ки ба фикр миддата оли мумкин ба иш набурая безе баҷда дорем мумкин гарани бачава ҳамҷаша хишру гӯш кунед тамошо кунед охирон раундҳои бачаҳако мега ки навик бевай, навик мардак нест, навик балаболай, навик короче номардай, навик короче кентисави кач хеле чизе мега хитка гапора. Ина анами одамера ки меги номардай, зан дора, да фарзанд дора. Так что мо результат муна да ҳаёт задагиём. Раунди мо интихоб ки тилаҳо таваҷҷеҳ. Собай. Короче, мега ки ай чанд ҷо биромай ту дастудам қадме гум ки ман ягон ҷура ма нафурӯхтам. Чи ба ки баъзеш як капек арзиш надоштан. Ман ора партофтам. Хуш омаден ҳама каса нури дида тоҷи кала ба батли гизала тамошо дорен як гала раҳмат ай номи ма ба ҳар як калон майда расид вақти шинонемит ягон крайда сари найда биши гӯшка байда мухлисо дих мекуна баи гапо ки душмана рих мекуна ту хости бибари бариш нома ёфтам раи ҳалша худ чамонем беста да ҷош ба ҷош овардем ҳайкалша биёрен ҳайкала ҳайкал ша биёрен ҳайкал наброр видео да ай бай уже хит кардан чи ай бигираш хай ту ҳами раҳ дар рафти ҳайф карди номи занира бигириш дар корат меш видеои рӯбарумон буд якум бор ин чизе гуфт ки ман гуфтам ман гарани зиқ шидам мегуфт тамом ин шавмера бояд треки ғамзадагӣ дига эҷод мешава натури ман ҳамун шав идеяра гирифтам рафтам алами дил қисми 4 навистам дабораи табад гӯш ки чӣ навистам тарафтам бигиай хидат марамонда толтерула ташнаи кайф беномус и приёму и усула истифода бурда пула бикам биги биҷав қилай фаҳмидӣ ай паша чӣ хел филм месозанд ай ки ҷо гапа мегиранд гапа дар дил медозанд ошиқо созанд ба хичонаки гапи чап месозанд қатишон батл набро ки калата дар чалат медозанд ҳамсоли ма солит хугая чӣ ба иқа бисёр меҷакӣ пешакӣ мешакӣ авваланде шакини бад гуфтор ки ранги навик бизанӣ гапои овдору туфдор бой додан да ҳама вақт тайёр бош ҳушёру айёр бош шуху беқарор бош ки дар фикри ғалабаи даст додан хичона бисёри пацанои ёш бисёри духтарако ҳайф шидан ай пишти чиндани қош ғавсии лавош ма ҳозир нишонат метам чӣ хел нафсам мешнони дар ҷош вақте духтар ягон чиза дар организмаш ҳис куна бояд қис куна бишина хонада шарт нест ягон пацан айрӯи беақлии ӯ бишина зонада Западло. шарт нест қади кӯча бидава баъде кор ай кор мегзарад чӣ гап мешава туҳмату подстава ҳамфикрои ту ғайри ҳаёти худ чон сӯзондан ҳаёти як галара пацана наручник зади худаш нади тую фатара заксу чалара хай ту қади уво мирғ нести ман медонам не ки фикр наки ҳар рӯз идай эҳтиёт ки хута биқаб теҷекедам пири спидай зидаи ба фикрои ма ки ҳама чираи дидай қоши лава ясы кадай бо фикри оператсияи бинидай ҳайф ки бехабарай дунё медавенай паси мода
حیف میشن علیش نکنه نه مردم حسنی خدا دودا فریبت کردم بشی کلیانبار دا جای سوزی دنیا فقط بالای جای نمازای فکر نکه گل واره دلکش میشه با بوی عطر فریبت میکنن تا بسیارتر مزه با سطر تاگی بارونی تانه دیگرای امروز به چتر مردکی زنگیر دیگه یوتیوب نمیکه و کادر دگونه بازی را بس که توقع بگرد یک جویانه دگونه خوب دو چتای دختری همسویانه یک برک سطر ببند کرتاوی زور پوش ای اگر ای کارا کنه جنگ میشود دروش به مکیاژ به پودرا و پامادا بوتکس توش یک گله رپری دیگه در بورش رپ میخونه رنگ امسی 2 کیلو گوشت با همون نفرایی که میگفتن ناویک نبرو که جونون گرنید میکنه جونون گرنی گبدون ای ناویک تیت میکنه ناویکم پدرکن است با گب ناویک بوبیت میشوه ایرم گبدون مرم گبدون значит ای باتل خیت میشوه ای باتل نکنت تا گذشت نو بسته اوی که ما چندین جای تغییرات رو وردیم چی در تکستمون چی در جای برگزاری باتل نکی دانیا گلاشا باستیم در آخر 4 مصرع ایترکی اکای بختیار بخشتو 4 مصرع میخونیم بعد جمع بست میکنیم تو برای من جانی نه اصل دا برای ما دیگه نمه نویسن غزل رپتیجی موندک به اثر کارو چینم خیلی گفتم باید پگه یک سطح دیگه درویه پیدا میشه و گنت کردم میشینه در کانالشون ایتانی سودیا این همی پابده 100% نخواهیشی مقاطی و البته همه دونم یک علم مخلصی من طرف داره همه چیز ده پدرکه جانون ده اکن هم گلچه وردگی تو نمیشه جورا گل زنده شبگی بریدی اوشاوا گاب نیست نکی سیم راوند تا حتما بخون من گوش کنم راوند برای که تو مرا گیزالام میکنی با ما چند ترک عشقی دیگه هم نیستم اولی طورش چیه راوندی ما رفته است و همی بود سیم راوندی نوی که امسی برادرای عزیز گاب نیستای انایرا مردکی میگن حرمتی دختر دونستان میگن انایرا موجیکی میگن نگاه نکده یگون چرا خودش پدرکه کدر همی بطل در جنون گفت که همین بطل ایته برای که بسیاری حال سودید میکنن برای همی که رحمت یک قرصک برای همین کاری نوی گیمسی میگذاریم با سیم راوند آخرین راوندی جنون و با همین بطل با آخر میرسونیم سیم راوندی ممکن گیزاله بد بگذاره همتون تماشا کنین رفتیم تو بخندی بزب میشای سریوز نباشی урод یعنی تو دیگه وریانت نداری ای سیتواتسیا ببروی навика иқа таъриф карданд ки рида таъриф дар ти ҳариф ёфт намешавад сабаб ридида таърих репкарьерат пур ай дуруғу фиреб чӣ хетира тоқат мекунад ҳай фиреб мон пеш баранша касое доранд талант маҳорати шумо тоқа компот шоколад ман ҳамиҷа омадам ки номта ба руд мешиносум агар номта ба соят мешинохтам мумкин намеомадам ман мандражда меғалтидам ки нави кемси дора қанат не ки айсари қаврат канад ӯ сояи гӯшои чапанад рассоми мо худое агар намехостум бугум ки даочирад морда эҳсос буд шид ки ту да просрочен ғалтид сахтат расид нея ома медонам тия беномусӣ ту камбағал не ту арзони мардума накута қил эзанак мардакта бугу омама барои пил э арақи моҳӣ ба умеди победа наша баъди батл айта ҳичи намемона ки 6 нигертира кашам қатъи туалет намерам гуфта 6 дақиқ ту ҳаму чем бой дода будӣ э сагилақӣ тура ман ҳайвон бугум ҳайвон ба забон омада изҳори хафагӣ мена иҷа ман меҳнат кам навик нолай вот именно ман реперам набошум не ки медонам ки рифмои ту отстоян ира 200 грамм хайпу каме сум бите хол мекуна стоя ту китайский дешевый айфон ӯ қазорам кади барои батл ҳайвон ҳайфот ту ганда бул ҳавас буда бера ҳай репериву блогерӣ ҳар як офису конам азаша чашида ахир пеши ма омадӣ баъди батл як трек мехонум наврӯзмоҳи хиёнаткор баъди қашапидумуд бо 6 каси дига форид беномуси ғор медонӣ чӣ ба гирди ма дақиқа хети калонай мардум фикр мекунад ма тоқаем блогер духтари тоҷик намедонанд ки нави кемси дугон май ӯ рӯз ба такси бурдумуд рӯз дори даво тура наврӯзмоҳ биган мара шер киҷо фикр да ҳаво якум батли марду зан дар тоҷикистонай
намиҷа ҳама медона ки мард иҷа ҷононай бечорак ҷабр дида да ҳамиҷам ғамзада хта мард наги ки шерои тоҷик ай намиҷам сурд мекунад да пушти сар зада ичхет да номус нодаркорай ки ҷои 6 марди ба обрӯ тимаи скандала карди интихоб даже ҳамиҷа духтара боло донисти қил ранги ки датрекот туда хай форида боша офарин ғалти ди туда одамаш омӯхта нести ҳариф духтаҳо бигаву наҷиқатағамаш эқил чашмота ҳӯйка ё мебини ты ба гӯшот зиндагита ба шукни арӯс мебари ягон чи нест дига датрекот изо намекаши ту ворино шамо мегем кусочник ғайре кида ту гиря вапше ҳаста ягон чи дар зиндагит вақте раундо ма дадугонаам хондум гуфтам баъди батл мекиша худша ма хаб кардам ки ирӯз бугум и фурӯхтагияи шарму номусша ҳамқа ғамзадае ки да чиво одами дирндор ки одамо усубестан даже ютюба зади бироварди гнаагор э одами ғамзада ту уже шиди пушаймон 6 ба 1 вызов доди типа туи сарвайрун э калуши 61 даҳанут постоянно ҳуй эҳтиёт ки да 6 ба 1 надозанут 6 бор туй гапу чап дора давом накни бо пагадаво як соҳаи нава дидим ай ту хела минатдор иқа гап иқа пастӣ ҳайфи тарбияи учат ба захмат калонат кард ирӯз бачаи куча мехостум отказ кунам фикр накӯ ки ай тарс ба худша обрӯ дорад да дирнаш ҳар як шахс дилам да ту хела сӯхт ки ба орзуи хестан фикр мекунӣ карди дух батл бирои кати духта ма ба ҳами духтарим кор мекардам ҳама вақт да ёдам ҳаст ай кӯдакӣ меқапидам худма сахт замона ки пеш рава ёфтам ба худма соҳа ки пулкор карда шава набромада ай хона тонистам бепаззанӣ беҳаромиву катагӣ ба сиёсати худ мамонам ба духтариму ёшигим иқа гапе ки ту гуфтӣ 90% нотуғрӣ гапҳои душманома зада истодай ба катагӣ одамои гирди ман медонам фелу рафторма образам скандалнеай ба гапу чап мебарам корма тарозу да биброем зиёдтар ай вазни ма тарозуи мардакидам зиёдтар шидакайма инами рӯз маълум кардӣ ба тамоми мухлисот ки рӯ ба рӯи ма занакай мардаки ай либосош мехоҳам ай 2 нафар пурсим бахшиш аз таҳти дил ай очаи маву ту ки сохтем ай пашаму фил барои машҳуриву пул задем и гапҳои ноҷо мебахшем очаи наврӯз простите меня очаҷон раунд ин ҳами буд се раунди ҳарди батлеро хай тоиз аят блогер буд хай батлам биромад дух кард ҳамишдам хай зур молодец хай шумо фаҳмидем ба фикр ман охири сеюм раундҳои ҳарди нафар ки ё да ҳаёт дӯстанд гил дод ҳамин батла падарка карда соперникаш и охира очиҳои ҳардашон бахшиш пурсид уже маълум мешавад ки ё ягон хел душмани зани просто я шоу буд шумо бародаро ҳами қабул кунед ки фақат дастгирии шумо ҳами лайки ягон гапи шӯхиву хандаву ҳам хеле хоҳиш мекунем дига ягон гапи зиёдатӣ назанед барое ки ё дӯстанд шумо дига хел фикр накунед зиндаву саломат бошед навик чӣ гуфтание дора ахир даме хоҳам бугум 6 ба 1 ҳатман интизор шен ва чихеле ки намқа проблема бошид итому батлмона гузарондем ҷонон ту дар респект ту дар раҳмат ки навикчара хезонди як қарсак бачако ягон гуфтанӣ дорӣ ҷонон ба охир на фақат ба навик ба ҳама одамое ки моро дидестанд чанд просмотри шавад чанд медапуштим ту хел тоқа нигоҳ дорӣ дигародам ҳамин гапора бугӯ ҳаракат ки дар ҳамин дунё дӯстӣ боша тамом зинда бошем бародаро